салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, чанд вақт буд ки ма паплинои вишифкадор навор надоштум ва бисёриё низ нависта буданд дар ватсапи ма ки апам хеле паплин гирифтанем вишифкадор, як навор пешниҳод кунед. ва имрӯз ма тасмим гирифтам ки шумо да чунин навор пешниҳод шава. марҳамат, касе да даставка дар кораи нависен. мегзарем аз ҳама қисми арзонаш, аз арзонаш сар мекунем. марҳамат, ана ино лавдоманӣ, паплини хушрӯай, вишифкадор. ина диден, ино 130 сомон донада. оптумда бо арзон мешава. хушрӯошан, вишифкаи фасон доранд. мана то ана миҷара 130 сомон донада. оптумда бо арзон мешава. тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейст ки беҳад маъмулу машҳур шудагай, на танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. беҳад маҳсулотое ки дора корейския, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед, сифаташон олияй. духтаракҳои мо ҳозир бисёр кор кардасиян, инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. касе ки кор кардан мехоҳад, марҳамат, нависен. шумо да фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. даруҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. духтарако, касе да кор дар корай, касе да ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай. нигоҳ кунед чӣ қадar чизои зур доранд ва нами видеора гӯш кунед, мефаҳмем ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. мана чанд намуд ҳастай? 5 намуда ҳастай. 1 2 3 4 5 намуд, ҳамин нарх. ана баъд духтарако 140 сомон нишон метиҳам бинем. ана ино 140 сомон. лавдоманӣ болош хегил дора. худашонам қа лавдоманияй. ино 140 сомон донадаяй. оптумда иям бо арзон мешава. марҳамат, касе да дар кор бошад, нависен. тамошобино, беҳад паплинакҳои хушрӯ арзон шудагай. инами қисми поён ҳамашон нархошон 140 сомон донадаяй. нигоҳ кунед чанд ранг дора. касоне ки барои савдо мехаранд ё ин ки тӯй доранд чандта мехаранд, дониста бошед, аз 5 та боло арзон мешава. ана диден, то ана миҷара 140 сомонай. ана ин тараф бошад, ана ин дурияди дигараш бошад 150 сомон. мана диден, чиқа интихоби бисёр ҳаст. вишифкаи камам доранд, вишифкаи зиёдам доранд. хулас ин тарафаш 150 сомон донада. оптумда бо арзон мешада. ина нигоҳ кунед, аз ин тарафам ҳастай. мана инора беҳад нағз мехаридан. ҳозир як ранг мундай. диден, ана сурхуш хушрӯ аҷоибот. паплинош да гап нест, паплиношон хушрӯай ғалса якум сортоян ино. баъд вишифкаҳошонам диден, вишифкаи турӣ нестай ки часпондагӣ бошанд. худаш аями материалай вишифка духтагиай ратанай материал. хулас нигоҳ кунед чанд намуд ҳастай лавдоманӣ. ҳамаи ҳамино нархи ки ӯзма шумо да гуфтам ҳамин 150 сомон. инчунин инҷа даоз як-ду вилурам ҳастай. касе ки барои қуз харидан материали арзонтар пурсида буд, марҳамат, вилурорам нишон метам, бишифка доранд. хоҳем харидорӣ кунем.
тамошобино инчунин аз анаи номи хом нишонтиём паплинан то болоша амхе вишивка задагия инаи лави доманшай камакак нигоҳ кунед чанд модель дора адраси ино 160 сомонан тозуҳош якум сортош мана вишивкошон хушрӯвай ира шуста мепӯшед ҳечи намешава нигоҳ кунед иям вишивкае ҳамаи ҳамино 160 сомонӣ донадаяй касе ки опт мегира бо арзон мешава мана чанд модель ҳаст хтарако адрасиву атласиву аз пеш ма нишонтим вишивкаша тамошо кунем мана ина нусхаи чаканӣ ҳаст адраси анаи нусхаош бо хушрӯван аз инам чанд рангай то болора ам материала намхе вишивка дора якташа озима кушода нишон метиҳам шумо бинед ки чӣ хеле ай нигоҳ кунед на ай болош меёя классина хтаро анам хел материал хушрӯвай мана 160 сомон иҷа рангошай розви дора фиолетовича дора савз дора се ранг дора баъд сирх якта мондай анаи дига гилшай ишам нархаш ҳамин нархай иям анамхе то болора вишивкаяй гилш фақат дига хелай ишам амхел мана чӣ намуде ки мехоҳен духтарако ҳастай 160 сомонӣ инчунин ма шумода ҳози вилюр нишон метиҳам банот материалошон банотай и банота ё комбах комбах да духтаро материалш комбахтай хучон вишивка дора нигоҳ кунен ино 300 сомонан инами якум ряду дуюм ряд ҳамаш 300 сомонияй на касоне ки арзонтар хоста буден навор марҳамат бинед ё мехоҳ вишивка хушрӯ задагиай марҳамат 300 сомон анаи намудаш бошад дутта мондагиай ду намуд дора ду ранг и бошад 200 сомонай набинед ям чихе хушрӯакай ям материалаш ҳам хеле комбахтияй чорни принц ура материалаш чорни принц ана ба духтарако анаи намуд ҳастай ёям комбахтиян хушрӯакан нигоҳ кунед чанд ранг дора чанд ранги фасон дора вишивка доран нархи ино 430 сомон донада оптумда бо арзон мешаванд ин сангошон хамилёни тоза хамилёни калони тозаяй сангошон ин намудам ҳамин хел нархаш 430 сомон як либосаш донада бо арзон мешава мана хоҳишмандо бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед то наворҳои оянда